ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. имрӯз 26 ноябри соли 2021 1000 рубл 150 сомониву 70 дирам, $100 1129 сомониву 39 дирам. дар имрӯзанавормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. нархҳо аз 35 000 сомонӣ сар мешаванд. нархҳо ҳар хела мебошанд: 35 000 сомонӣ, 70 000 сомонӣ, 100 000 сомонӣ. аз шаҳри Душанбе хона бо нархи 150 000 сомонӣ ҳаст. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтаса бошед, дар комментария нависед чӣ хеле хона шумо дар кора. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Қубодиён, деҳаи Димитров, дар 10 сотиқ замин, 4 дар хона, 2 таш римон, 2 таш без римон, бо фундаменти оғилам ҳаст. аловхона, амборхона ҳамаш ҳаст. дӯстони гиромӣ, нархи хона 250 000 сомонӣ бо муомилаам дорад. об, свет ҳамаш ҳастак. масҷид, мактаб, магазин 500 метр дур мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол, 2 дар хона бо ремонтош, кухни, баня, ошхона, ҳезумхона, ҳоҷатхона ва оғӯли калон дорад. об дар даруни ҳавлишай баровардагиай 13 000 кирпичи пухта ҳастай, гирду атрофуш маҳкамай, барои зиндагӣ тайёрай. 6 сотиқ замин, нархуш 150 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экранай. рақамҳои Россия, WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, тарафи Жилмастида, Док, кӯчаи Каратагинский 3 сотиқ замин, 2 этажа мебошад. ҳавли 2 тарафа ҳавлӣ дорад. 5 дар хона, 2 та ҳамом, 2 та коридор, 1 қум этажда, таги маналида, ҳоҷатхона бо ҳамом ҳаст. 410 000 сомонӣ мебошад. 2 комнаташ римон дорад. худмон зиндагӣ мекунем. об, свет ҳамавақта ҳаст. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳибуш дар рӯи экранай ва соҳибуш мегӯяд ки ҳамин цементблок, цемент дар сурат будагиё барои деволои пеши хонаяй, ай мояй, смез, қум, санг тайёрай барои деволош да ҳавлияй. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, пеши кинотеатри Вахшда, 1 сотиқ замин, туалетиш берунда, кухниш берунда, 2 дар хона, 1 коридор, баняшам берунда мебошад. дӯстони азиз, 1 этажаяй, нархаш $19 000 бо арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экранай. WhatsApp доранд. боз соҳибуш мегӯяд ки мебелиш падарка, коми хонара бигира, мебелиш падаркаяй. марҳамат. ва боз илова мекунем ки баня, туалеташ, канализатсияда туғри кардагиай срочно фурӯхта мешавад. хонаи фурӯшӣ дар теппаи Самарқанд, ноҳияи Рӯдаки 2, 3 сотиқ замин, 3 дар хона, нархаш 200 000 сомонӣ мебошад. доллар ва рубл дар рӯи экранай. масҷид, мактаб, больница, паспортни стол дар наздикиш мебошад. об, свет ҳамавақта. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран. WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, пушти домои Корвонда, 2 хонага мебошад. дар доми 4 этажа, худи хона дар сеюм ошонаҳай, пад абой тайёрай, туалет ва нашоли начаспондагӣ, нархаш 230 000 сомонӣ мебошад. арзон ҳам мешавад. дарош часпондагиай. дар бинои навастройка ҷойгир аст. масоҳаташ 33 метри квадратӣ. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экранай. WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Ширичашма, 6 сотиқ замин, битони хона рехтагиай, 3 дар хонаи 6x3, 1 коридори 6x3 ҳаст, подвал 6x6. нархаш 70 000 сомонӣ
бо арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран аст. боз 20 000 дона хишти пухта дорад, як мошин санг, як мошин смес, як мошин қуми кладка дорад. рақамҳои соҳибаш ки дар рӯи экран мебинед WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи вахш ҷамоати Кирова сеюм отделение. 3 сотиқ замин, фундаментош рехтагиай барои 2 дархонаи барак. об, мактаб, масҷиди калон дар пешай, лави раҳ мебошад. свет дар ҳамаш 100% садай. нархаш 35 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага квартира бо масоҳати 33 метри квадратӣ дар 9-умо шонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад. коробка ҷойгир аст дар ноҳияи синои шаҳри Душанбе, назди Гипрозем, анихтараш назди бозори Гипроземда. бинои 14 ошонага мешавад. нархи хона 150 000 сомонӣ. ва рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, ин рақамҳои худи ширкати сохмонӣ мебошад. ҷдм нур сохмон. боз дар любой этаж, любой хел масоҳат вариант доранд. марҳамат, муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, лави канал мегӯянд. хона дар 7 сотиқ замин ҷойгир аст. 2 дархона, як калидор дорад. нархаш 100 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, деҳоти Тугул, шаҳраки Орион. 3 дархона бо веранд, подвал дорад. ремонти замонавӣ, баня, ошхона, аловхона, навес, туалет дорад. заминаш 5 сотиқ мебошад. нархаш 260 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран аст. WhatsApp имо дорад. рақамҳои Тоҷикистон бошад, WhatsApp дорад. хона бо обу свет таъмин аст. обу свет ҳаст дӯстони азиз. боз савдо мешавад ва алиш мешавад бо хона дар шаҳри Душанбе. документош 100%. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 2 хонага бо масоҳати 56 метри квадратӣ дар 7-умо шонаи бинои новостройка. соҳибаш новостройка гуфтагиай, лекин аз рӯи сурат фикр мекунем ки бинои советия. хай соҳибаш новостройка гуфтагиай дар элон. ҳамхи мегем шагани. дар 102 микрорайон ҷойгир аст. ремонт дорад. лифт ҳаст. об, свет ҳамавақта мебошад. нархи хона 280 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, пештара Корхондепа, як хонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар 5-умо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад. дар доми панелни дар Кайхонавардон 76 Кривоида назди мактаби 10 ҷойгир аст. лицеи туркӣ Садик дар наздикиш мебошад. хона таъмири миёна дорад. тирезаҳо пластик, вакуумни насос, кондитсионер, стиральни машина, термикс. хулоса медароиву зиндагӣ мекунӣ. нархаш 170 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. метавонед баъзор вариантотона пешниҳод кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, 2 хонага бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар 5-умо шонаи бинои новостройка. хона дар 5-умо шонае худи дом бошад. 6 ошонага мебошад. хона ремонт дорад. дом дар наздикии масҷид, мактаби рақами 10, лицеи туркӣ ва Садик аст. ҷои нағз мебошад. боз ҷои мошинмониам дорад. хона люкс аст бо тамоми мебел, қолинҳои қимат, кондитсионер, холодильник, газовый плита ва светӣ. боз кухни гарнитура, телевизори замонавӣ бо антенна, пилисос. таъмири бо сифати баланд барои зиндагии худамон хароҷот карда шудааст. бо ҳама ҳамин чизҳо фурӯхта мешавад. тёплый пол ва натижной потолок ҳам дорад. ҳамон бо термикс аст ва мошинаи автомат барои шустани либос. ҳоҷатхонаш ҷудо мебошад.
марҳамат дӯстони азиз, техпаспорт дорад, дар ҳуҷҷатош 100%. нархаш 300 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ду хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 11-ум ошонаи бинои навастройка. худи дом аз 11 ошона иборат аст. хона беремон мебошад, коробка бе перегородка, монтаж ва шкатурка, яъне ки ҳеҷ надорад, фақат треза ва дари асосӣ дорад. тамом. дар жилои комплекси Platinum Plaza ҷойгир аст. ҷдм хайр сохмон, ҳамин домбардошт естай. нархи хона 206 000 сомонӣ, алиша мешавад, арзон ҳам мешавад. ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, ин рақамҳои агентства мебошад. офисшон дар Садбаргай. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонага бо масоҳати 53 метри квадратӣ, шумояро метавонем ба ҳазур ба ду хонага табдил тиен, дар сеюм ошонаи бинои навастройка. хона беремон мебошад, коробка ва ҷойгир аст дар 18-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. нархаш 270 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. дӯстони азиз, аз шумо як савол: кадоме ки ҳамин шаҳри Хуҷанда мефаҳмад? ҳамин мада фаҳмонин, илтимос дар комментария нависен ҳатман. ҳамин 18-ум микрорайон ин маркази шаҳри Хуҷанд мебошад, барои ин ки чӣ хонае ки аз ҳамин территория агар мо қабул кунем, дар эълон монем, бениҳоят нархҳошон нисбати дигар ҷойҳои Хуҷанд баландтар мебошад. барои ин ба фикрам маркази шаҳри Хуҷанд мебошад. мо боша хайру хуш мекунем дӯстони азиз. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. то боздид, барори кор шумо дар худо нигаҳботон бошад.